اگر اون نفری که این نوار رو در سامانه ها موند، اگر اون میخواست که مسئله مدینه حل فصل خود رو با نظام معین یابد، باید نمیموند. раҳбари кумитаи кор бо занон бо як баёнияи ҳайратангезаш нашри навори пурсару садои истинтоқи келин дар исфараро кори нодуруст номид. ба назари Ҳилолбӣ Қурбонзода нашри ин наворҳо сабаби хархашаи зиёд мешавад. اگر مقصد ما پیشگیری کردن باشد، ساختارهای دولتی هستند و اون مسئله که مدینه گفتیم، این مسئله زیر نظر هستند، همراه آنها کار کرده ایستادند. ولی مشکلات چی است؟ مشکلات اجتماعی است، مشکلات خانوادگی است، مشکلات بی‌طرفی است. بله همراه آنها صحبت کردن، اکنون خوشتمانش همه این چیزا رو راست دیگه به گردن نمیگیرد. дар наворе ки 3 ҳафта пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд, Мадина Сидиқзода сокини шаҳри Исфара таҳти истинтоқи хуштоманаш ва бо садои гирьяолуд мегӯяд, азбаски гурусна буд, порае аз нонро пинҳонӣ хӯрдааст. ҳуқуқшиносону ҳомиёни ҳуқуқи занон бархурди раҳбари кумитаи кор бо занонро ки намехоҳад наворҳои зулму ситам ба зан ба мисли қазияи Мадина ба интернет роҳ ёбад, нодуруст меҳисобанд. вай мақомот аз ҳамон нутқаи назари давраи шӯроӣ гап мезанад. яъне ки ҳамон чие ки онҳо иҷозат диҳанд ҳамона бояд чоп кунад, журналист бояд ҳамона нависад. ин як даврае аст ки ягон ин чиза пинҳон карда намешавад ва инам як таконе буд ки органҳоро камакак ҳушдор кард. масалан ин худи ҳамин комитетро ҳушдор кард. дар воқеъ пас аз вокуниши хашмгини корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ хуштомани Мадинаро барои зӯроварӣ ба зан ҷарима бастаанд. Мадина баъди ин моҷаро хонаи шавҳарро тарк карда дар хонаи яке аз хешовандонаш зиндагӣ дорад. як фаъоли ҷамъиятӣ ки барои Мадина кӯмак ҷамъ мекунад гуфт, мақомоти Исфара аз ҷумла раҳбари бахши занон Мадинаро маҷбур кардааст ки ба хонаи шавҳар баргардад, зеро обрӯи Исфараро резондааст. дар кумитаи кор бо занон гуфтанд чунин чизе набуд, вале айни замон мехоҳанд ба қавли худашон оиларо солим гардонанд. кӯшиш карда истодаем ки хай камтар вақт гузарад, камтар ҳолати равониш шод, бо психолог равоншиносо кор карда истоданд. мо ҳаматарафа кӯшиш мекунем ки агар ки Мадина хоҳиш дошта бошад, албатта ба оилааш баргардонда барои солимгардонии фазои оилаи ӯ, барои беҳтаргардонии зиндагии ӯ мусоидат намоем. навори Мадина ки барои нонхӯрӣ аз сӯи хуштоманаш бозпурсӣ ва сарзаниш мешуд, хашми корбарони шабакаҳои иҷтимоиро барангехт ва садҳо нафар омодаи кӯмак ба ӯ шуданд. корбарон мегуфтанд кумитаи кор бо занон куҷост. дар Тоҷикистон зӯроварӣ дар оила ба қавли расм шудааст ва мақомот ҳам барои беэътиноӣ ба ин зуҳуроти бад танқид мешунаванд. танҳо дар соли гузашта бештар аз 4000 нафар бинобар зулму ситам дар оила ба Вазорати умури дохилӣ ва кумитаи кор бо занон муроҷиат кардаанд. маълум нест посухи мақомот ба онҳо чӣ гуна будааст, мисли бархурди кумитаи занон ё чизи дигар.